салом алейкум дӯстон бардорон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадем ба канали меон канали қодиров саидбирон. Мана бардоро боз ҳам гоҳи фурӯшӣ гоҳи гусолдор дыса бардор дысарай чӣ хеле ки дидасен гоҳо парфтесен бардор дигари гоҳое ки дида буден ҳамаш савдо шид бардоро ба хотири шумо ина гоҳои навзоидагӣ гоҳои девуна супер мана бардор ина якта гоҳи бақагиай боз шумо да нишон метем дандон шӯйкои гусолакиш ғинаҷин гоҳ навзоидагиай мана дандонуша десен калон калонай сеюм гусолуша фикрои шумо бардаро мана тамошо кунен кашдеса шумо бинен гол навзоидага барои бача ҷон шамета гол ялтрас гоҳай десен хишру молай гол хишру тамошо кунен бардаро бузбалагиша фарбе ҳай бардаро десен таранг фарбе ҳай бардаро мана палвонгоҳ ҳай бардаро мана десен мана ҳози бардорам назар доштум ами чи прамои эфир ҳози молбозор дар хуҷан рафтесай бардаро ин имрӯз шайкшанбе бозор нав ҳами гоҳои алоро тамошо кардеса будум бардаро як бор буду нарх навора бибинен чӣ хел нарх наво конкретно баланд шудай дар бозоро бардаро мана чорни пиёсрай гоҳои химонай бардаро масали гоҳо дар химон зоидагай химонда 100% тобора ин ами саҳаранги синашай бардаро мақсад нав эфир тамошо кардем нав ҳози дидам бардаро мана шумо бибинен мола бинен фарбигиша би хишругиша бинен ялтрас молай мана пушти мола бинен чучу парша бинен о саломатишам бениҳоят зурай мана дӯстон гоҳ навзоидагай мана бардор улум кардеса шумо бинен гусолакиш ғинаҷин гоҳ бинен чӣ хел бардаро гоҳи бузбалай паҳмай бардаро фарбе мана дӯстон гоҳ бинен бузбалай девияй мана дӯстон тамошо кунед гусолакшам бардаро сиё осон ҷӯшая мана бардор десен гусола мана гоҳиш қаблаги несай мана хеле ҷӯшанаш осон ҷӯш бида би шириш мереза қитижа мана дӯстон кадоми бардаро мақсад сахтҷӯша бига вазрат мегирем шата заданша гарантия метем ҳар вақта шата задан осон ҷӯшда ҷавоб мегирем бояд дигар чӣ ҷӯша буҷуд вақти ман ҷӯша буд мана ҳар чочош қоидави кор мекунам дестен бояд пешангиёра буҷуш мана чишка қабдагӣ несай дӯстон мана ҳоли бега ҷӯшидагиан неми саҳрангишай бардарм осон ҷӯшай мекунем кадом мегира раҳмат мегӯям нашод осон ҷӯши бё шиша нишон кунед мана шиша ден чӣ ғавса мана бардор якмин гоҳи мо бардаро ина ира якмиша сиёнка кардем мезгарем ластишка бардаро бисёра гуфтем ягон бо ластишка парто мана тамошо кунед шумо чӣ хел чочупари нағзора на стансияи чочо дестем бардор чӣ хел хишруай гусолакиш биқачай бардор ин оз дандон шӯй мекунад шумо бинед мана дестен диимзоишай фикрои шумо бардор дандонш калон калон дай мана ҳозир мекашанд шумо бинед мола бинед моли ластишка бениҳоят моли базебай гусолакиш биқача гоҳ навзоидагиай моли тоза молай бардаро мана халтаи синаша дин мана бардаро гарантияшон 100% аста мана улум кардеса шумо бинед ластишкара моли бениҳоят моли хишрӯай моли базебай бардаро моли тозай гусолакиш бо биқача чочупари нағз дора мана гусолакиш биқачаш қабдагӣ нестай ҷӯшидасай шумо бинед чӣ хел осон ҷӯшай чочои хишрӯ дора чочупари нағз дора соза аст асти ҳамин ҷӯшиданаша мана бардаро хайна ҷӯшидасай шумо бинед иран бардаро шата заданашта аҳлишта осон ҷӯшда ҷавоб мегем бардаро ҳамин дар бораи шир бисёрид маълумот гуфтесен чи анихи ширша гоҳ навзоидагай бардаро се рӯсидай аз сабаби ки шумо бисёр гоҳ партоед мегӯен гоҳи гусолдор мо парфтан мегирем бардаро ё филан деламан бардаро широҷон мана чӯша десен чи шири хишлу меёд бояд пешангеша буҷӯш мана бардаро ё шиша нишон кун ина шиша десен ҷӯшидани ушам диден ластишкара мана бардаро гоҳ десен чӣ хел паҳмай бардаро бениҳоят гоҳи бузбалай мана гусолакиш ғинаҷин димуш биқа якум гоҳ бардаро нархшамон мондем 18 000 сомон
муомила мекунем дастсафка бардоро гоҳ тамошо кунем бардоро гоҳи бузбалай бардор мана моли бениҳоят моли зурай якмин гоҳи мо ана мезгарем бардоро дуюмда ласточка бардаро бардор нархира мо мондем 17,500 мақсади 18 намегем 17,5 ячи муомила мекунем дастсафка мекунем гусолакаш ба қача ласточка ҳо супера Гоҳои супера. мана бардор тамошо кунем бениҳоят гоҳ Абладид мекарди. нестам Я оиларо сер беканад. не дестен чихи бардор моли хушрӯй 911 21 72 21 адрес хӯросон дастсафка ноят дорем то наваранда худо нигаҳбонатон кас кӯрамтон барор мехом бигзорай мо гоҳи хубшо бигирен худо нигаҳбонатон мана бардор чочупара бинед дистансияро чихи хушрӯй